ассалому алейкум дӯстони азиз, сазои нағзаи саломатиё хубай духтарако нуқтаи савдои зарин омадем бо ҳам қанавинка бисёр овардагиан ҳозир якта ба якта ҳамаша нишон метем боварӣ дорам махултон мешава ҳам навинка овардагиан ҳам аксия доранд бозори Корвон тарафи Тилло бозор 7 дарвоза 3 қатор нуқтаи савдои зарин марамат то охира тамошо кунед. Аввалин моделе ки ҳаст тамошо кунед духтарако чихе хушрувай и аму пашиви 1200 сомаи дубайский будко ҳаваяй 280 сомон фасониша бинен ҳам материалш хушрувай ҳам стилиш аҷоибот метова марамад ина бо биёен ай пеш бинен агар омада натонен доставкатон мекунан буд расветкоям ха хушру дора озиҷада ди расветкаш омадагай лекин нависен расмоша мепартоян ҳами рӯз дигар расветкоша медроя марамад духтарако нуқтаи савдои зарин бозори Корвон тарафи Тилло бозор 7 дарвоза 3 қатор даяй баъд хубиш ияй духтарако ки ҳамаи ваёра дора ҳамаи размерора дора то 58-60 шумо метонед размер биёвен и нигоҳ кунед киртаяй да стилиш аҷоиб хушру духтагиай ира бинен духтарои қай хушрувай ҳам фасони хушру овардаи зарин ина марамат каседа дар корай ҳатман биёен ай пеш бо бинен и материалш медонен ҳам тирамо ҳам зимистон ва ҳам баҳорда ба ҳазур мепӯшенша 280 сомон оз дигар расветкош ҳам нишон метиҳам бинен размерашон чӣ хеланд ва духтаро диден размеро айчилаш то 50-60 будай ира гилоша бинен охи чихе гилои хушру дора оз дигар узорушам нишон метиҳан марамат тамошо кунен беҳад ишаишда хушрува ишаишда хушру боварӣ дорум ки стил шумода маъқул мешава бо сангчиёшон ҳамаш тозаяна сангои Сваровски мана шушта мепӯшен и ҳичи намешава материалш фасонакай ина тигриовира савзша бинен ина айпеш ма материала нишон дитим духтаро ина диден материал чӣ хелияй хулас дер накунен ҳатман биёен айпеш хитон тамошо кунен ёки нависен шона дарав доставкатон куна эна намуд ваё омадагиай духтаро плашовка кати кирташам қахшуд двоикачаяй марамат кирташ баъзви дигар чизо катиам мепӯшӣ баъд плашовкашам мешава ки дигар чи кати пӯшӣ беҳад хушруча нархошон 250 сомона 300 сомон нархошон марамат ина метавонен бо хитон омада ай пеш тамошо кунен махултон мешава фасонакай бисёриҳо инаму дора нағз мебинани хеле двойкора ина нуқтаи савдои зарин да омадагиай плашовкачашам хушру киртачашам фасон ба ҳазур дигар чи катиам метавонен ки комплект карда пӯшен ана касе ки интизор бо двойкара марамат двойкои хушру омадагиай двойкои фасон омадагиай ё чанд сомон 280 сомон диден двойкора ё аллакай сезони ҳамина омадагиай материалош ҳич намеша ина пад намезана фасонакай чандта расветка дора метавонен аз иноям харидорӣ кунен духтарако беҳад фасонакан 280 сомон духтарако дар 300 сомон ду либос мехаред якта плашовкаву якта намхе киртаи фасони базови дар нуқтаи савдои зарин нигоҳ кунен чихе плашовкачиҳои хушру омадай баъд ҳамроҳи киртоошонай и расветкоша бобинен 300 сомон хушрувай сифатошда гап нест ҳичи намешава духтаро шушта чанд сол мепӯшен марамат каседа дар корай спортстилшам ҳаста ина касоне ки спортстила нағз мебинан иша бинен бенигин бе ҳичи болош плашовкай поёнуш баъзви киртае ки дар тирамоҳ дар баҳор дар зимистон ба ҳазур шумо метавонен пӯшен ана ба иш хушрувай духтарако ишам бинен чияе бомбер дораву юбка дора иям мешава ки дигар чизо кати база када хушру када пӯшен хулас беҳад фасонакан ишам 300 сомон марамат размерошон аз 46 то 52-54 агар наворода хушру надида бошен шумо нависен шона сурат мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен ана тамошобинони азиз болопӯшои фасон омадай кардиганои хушру лазер боринай мо 1,5 лазер боринай аҷоиб хушру 300 сомон оз бом расветкои фасон дора дигар расветкоошам нишон метиҳан марамат бинен боварӣ дору маъқултон мешава размерош ҳаст ай расветкоош ҳаст духтаро агар наворда хушру надида бошен нависен сурат мепартояндтона ина диден размеро ҳаста ина чӣ размере дар корайтона нависен шуна размерора суратоша партоянтона ина ивая нигоҳ кунед диден ина расветкашам хушрува
марамад нуқтаи савдои зарин шуморо интизор ай духтарако. ва духтароиша бинед бо иш аҷоиб хушрӯ будай и моделаш иам аму 300 сомон ай диден рангош бо фасони бадай ҳоз дигар намудошам нишон метиҳам марамад тамошо куненда ина диден ягон камбудӣ надора аз аму 1500 1200 сомаш ина метавонед дархост кунед дарав шумода доставка кунанд 300 сомон ҳам дарозак ҳам хушрӯ ира на размериш дигар мешава мисол на рангиш дигар мешава ба ҳазур мепӯшед бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин хушрӯгии иша бинен бо диден лазерай материалаш бо омада ай пеш тамошо кунед наборда надида бошен хушрӯ нависенша сурат мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед доставкатон мекунанд. ана тамошобинони азиз нигоҳ кунед чихе хушрӯ инаи моделиш боша мех дорай диден гребонош мех дора аз инам чандта расветкаи фасонай иам нигоҳ кунед чихе танада хушрӯ места аз инам размеро ҳастай метавонед дархост кунед дарав шумода доставка мекунанд ёки надиден хушрӯ надиден наворда метавонед нависен сурат мепартоянд ба ҳазур тамошо карда гирен 300 сомон мехдоршам 300 сомон бемехшам анами 300 сомонай ина биненухи чихе фасончаян и бо моделои новинка иқаи хушрӯ будай алпакои хушрӯ ё чанд сом 350 сомон алпакои беостинак иш бойқа хушрӯча ина барои занҳо размерои балшимерка марамад биёен бо айпеш хитон тамошо кунед ина духтарако кожинкора остиндарозошам ҳастай ира бинед лазерои фасоне ки унамо ҳаст ку 1,5-2 ҳамура пашивш омадай нархшон 350 сомон марамад беҳад хушрӯ метова мепӯшен беҳад боӣ фасон ина мехдоршам ҳастай бемехшам ҳастай диден духтарако расветкоша бинен бо чихе хушрӯчаяне бисёриҳои кардиганора мепурсанд нуқтаи савдои зарин биёен омадагия чӣ моделе чӣ фасоне дар корайтона ҳастай ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед доставкатон мекунанд савсшам нишон тиҳен уна бирӯзовиша бинен духтарако ишам хушрӯчая ки ай пеш боӣ метова вақте мепӯшен боам қа зебандаи духтаро материалшку тамоман фасонай бо духтарако ина касе плаш пурсидеста буд плашҳои туркӣ аллакай биромадаи хабар дорен марамад турецки тозаи хушрӯвай се расветкаи фасон омадагиай ҳози бо ёда аксия рафтеста 450 сомон будан 400 сомон ҳамқа хушрӯчаан ки ҳамаи чикатӣ мешава ки пӯшен баъд материалошон фасонаи духтаро шушта шушта мепӯшен ҳеҷ чӣ намешава нигоҳ кунед остинош 3/4 мешава ина расветкоша бинед мана 400 сомон расветкои беҳтарин бежави сиёҳ баъд инаи молочне че хулос намино нависеншона бо суратон мепартоянд тамошо карда интихоб кунед размерошон ҳамаш ҳастай мана нависен ана ба духтаро инаи моделшам хушрӯай нигоҳ кунед плашҳои фасони туркӣ ишам аҷоиботай акция рафтеста ёра 300 сомон кардан ина марамад касе ки плаши туркӣ гирифтаняй ин моделиш барои шумо 300 сомон шид аз ин бо сиёшам ҳастай баъд аҳамиятен остинош диден 3/4 мешава гилдор мешава 3/4 ана ваям мешава мисол амхе аднатонишам мешава беҳад хушрӯчай материалш фасонай то 48 туркира размер дорад тақрибан ами то 54-56 хитмона мешава ина баъзор бо метавонен хичонкатиам суҳбат шида нависен сурат партоян доставкатон кунанд ё ин ки биёен хитон айпеш тамошо кунед анаи намудаш духтарако боша балшимеркая бисёриҳо балшимеркая мепурсанд ина марамад омадагиай 350 сомон турецки бо расветкои хушрӯ дора каседа дар корай скриншот кунен равоншон кунен дарав шумода доставка мекунанд 350 сомонӣ диден чихе хушрӯчаяне 350 сомон касе ки балшимерка мекофт ҳатман биёен айпеш бо хитон тамошо кунед ё ки нависен доставкатон кунанд анаи моделиш боша духтарако 280 сомон иам ами турецки тозаяи хушрӯай нигоҳ кунед охи 280 сомонӣ марамад аз 38 турецки то 48 размер пайдо мекунед ина иша фасонай ҳамаи ҳамино нархошон 280 сомонӣ шидаги ина бо расветкора бинен охи чихе расветкачои фасон аз тарак доранд материалошон хушрӯвай шушта мепӯшен ҳеҷ чӣ намешава
духтарако плашои кожаный дар кор боша марҳамат ина плашои кожанишам омадай. Аз ин шумо нависен шуна 4-5 расветка омадагай. Суратҳои дигарошам мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. Нархи плашо чанд смай кожаниё? 420 сомон мана. Баъд бо вай омадагай. Анам хел плашо. Инора бошад нархошуна 280 сомон кардагиян. Турецкай аз инам чанд расветкаяй. Нависен суратошам мепартоянд интихоб кунен доставкатон кунанд. Ира бинен хо чӣ фасончаяй. Тарако ана ин моделшам ҳамқа хушручая ки нигоҳ кунен. И аз як параш хел вай дора замок дора. Вақте замокша бардошти стойка варадник бар ин меиста. Беҳад фасончаяй. Ина каседа дар корай марамат ази бо сиёшам астай. Остинои ино ду намуд меша. Турецки 400 сомон. Аксакати ино 400 сомонай. Дидан аз ду тараф бо замок дора мешава ки разрез кунен. Ҳам материалаш хушру, ҳам фасонаш беҳтаринай. Метавонен бо биёен хитонай пеш бинен. Хоҳен нависен доставкатон кунанд. халатҳои хушрӯ омадагиай духтарако нигоҳ кунед. ҳозир бо дарафти навор нишон метем. манаи модели новинка. остинакоша бинен чихе хушрӯ кадагиай. Баъд варадникша бинен чихе сангчадор фасон украшения дора. И 250 ая и 250 сомонай. Анаи модель боша пури сангай нигоҳ кунед. Чихе хушрӯай. И боша нархаш 300 сомонай. Размеро ҳастай. Ана баъд бо ҳаст як модели дигар тигрёвка. И боша нархаш 250 сомон. Ина духтаро чӣ размере дар корайтона, чӣ модели дар корайтона халатгир бошен, пас нуқтаи савдои Зарин биёен. Агар омада натонен хичон шумода доставка мекунанд, менависанд. Нависен сурат мепартоянд, интихоб кунед. ина духтарако касоне ки киртои джинс мегуфтанд, боз ҳам ҷинсҳои новинка омад, моделакҳои фасон дар нуқтаи савдои Зарин. Турецкиян нархошон 350 сомон. Мана диден чихе фасончае. Инаи моделошам ҳастай. Баъд аксарияти ино ку то 60-62 размер доранд. Ина метавонен ки тамошо карда интихоб кунен, дарав шумода доставка кунанд. Марамат 6 фасонай аҳамияти духтаро фасончаянд то 60-62 ҳатто размер будай. Ана баъд ина хел беостинако омадагиай турки ҳам большмерка ҳам маламерка 250 сомона. 250 сомонӣ. Биёен бо хитонай пеш тамошо кунен. Боварӣ дору маҳқултон мешава. Ина кардиганошам ҳаст. 300 сомонай кардиганаш духтарако. Ази бо дигар цветшам аста. Ази кардиган бо дигар расветкаошам ҳастай. Боварӣ дорум ки омаден ай пеш ки диден бо маҳқултарактон мешава. Мана инаи цветшам хушрӯ духтаро. Мана сиёҳ сафед ана ин намуд. Ин намудаш 450 сомона. И джинсаш ғавсай хушрӯай. Хулас биёен бобинен. духтарако касоне ки размерои большмерка мекофтен марҳамат ина 250 сомон. Раваиш материалш бамбукай. хушрӯчаи зимистон да дар кортон мешавад духтаро. Марҳамат чандта расветка 250 сомонӣ. Размерош то 60 ҳастай. бовар мекунед бамбук материалаш хушрӯай. шута мепӯшен ҳичи намешава. ҳам брукш кушотакай ҳам ина кофташа бинен чихе фасонакай. хулас 250 сомонӣ. барои маълумоти бештар нависен. медонам бисёриё мисол дигар шаҳрҳо рафтасиян ҳамхе размер ваёи ғавстарак мекованд. марамат ина двойкаи фасони ғавси хушрӯ дар нуқтаи савдои Зарин ҳастай. агар омада натонен нависен шуна хичон шумода доставка мекунанд. ана духтарако инам хели двойкачиҳо омадаи 150 сомон бамбуковиян ҳамқа фасончаи айпеш дар кортон мешава. марамат ина дар кор боша нависен 150 сомон бо ҳамқа расветкачиҳош фасончаян. мана сиё дора, сери дора, савз дора, тёмносини дора, шоколаднови дора. хулас беҳад расветкачиҳои фасон дора. кадомш дар корай ими скриншот кунед, равон кунед, доставкатон кунанд. ё ки наворда хушрӯ надида бошед нависен шуна сурат мепартоянд, интихоб кунед, дарав доставкатон кунанд. ё биёен айпеш хитон пӯшен бинед. духтарако киртоҳошам омадаи нуқтаи савдои Заринам ҳамқа хушрӯай киртоҳош майчнян майчнои оригинал сахтакои фасон. баъди размерош медонед большмерка размерои калонам дора, майдаям дора. медонам ки бисёриё размерои калон мепурсанд. то 62 размер ҳастай. диден
ина марҳамат глакошам фасон моделакошам хушрӯ каседа дар кора ям скриншот кунед равон кунед дарав шумода доставка кунанд ё ки биёен хитон духтарако борошон хушрӯай биёен ай пеш тамошо кунед гуфтум ку касе ки омада натонад хичони ё доставка мекунанд туна ина тамошо кунед интихоб кунед вечерний платья арзон шид духтарако инами кирта 350-400 сомон буд ҳози аксияда ира 200 сомон кардагиам барое ки кам мондак ҳами дона дона мондагиай марамад ина каседа дар корай метавонен биёен сиёҳуш аст сирхиш аст байна пӯшидагиш аст бинен барои ягон ҷо рафтан варианти беҳтарин ира мисол мешаванам хел вайдам пӯшен ягон ҷо рафтанам пӯшед аҷоиботай хулас нависен шуна зайнит кунен распродажа духтарако нигоҳ кунед двойкачои фасон тройкачо ҳамаш аксия шидай 120 сомон дар нуқтаи савдои зарин бозори корвон тарафи тилло бозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор диден двойкачои хушрӯ ҳамаи ҳамино 120 сомон шид ина марамат каседа дар корай метавонен нависен шона доставкатон кунанд ё ки биёен хитон ина ёша диден чихе хушрӯчаанд 120 сомон двойкаи фасон двойкаи хушрӯ ина спорт стилош ҳастай ҳама намудош ҳастай ҳами 120 сомони ина иҷада модел бисёра ба костюмчои джинс доранд ози костюмчои джинс 100 сомон ай духтарако ана двойкаи вилвету инамино диден 120 сомони марамат иҷада бо тройка низ ҳастай оз тройкашам нишон метем ина нигоҳ кунед инамино тройкаянд духтарако марамат брук дорад вай дора лямка дора баъд бо вай дора айболош жимпирча дорада тройка 120 сомон ина нигоҳ кунед ина вай дора майка доштай дидед майкаи дарозак дора айболош бо жимпирча дора брук дора чандта расветка расветкаи хушрӯай нархшон 120 сомон и расветкаша бинем бо чихе хушрӯчай хулас нависен шуна маълумоти бештара бо ай хичон пайдо кунен доставка доранд касе имконияти омадан надора доставка доранд и худаш тоқаяй ана ино 120 сомон марамат аҷоиб хушрӯча спортивкоям ҳастай инаи двойкая тройка будай футболкаам доштай 120 сомон хоҳе назик гирен хоҳе наздигариш гирен хулас ҳамаш беҳад хушрӯай ҳамаш арзонай ина диден костюмчаакои фасонака ҳамино ҳамаш 100 сомонӣ шидан диден тикток будай бо хулас шумо агар наворда найда бошен барои беҳад бисёра нишон дода намеша нависен шона худчон шумода дарав доставка мекунанд мана беҳтарин моделҳо бо нархҳои дастрас ана иҷа двойка кати бурукуш духтарако 120 сомон ина каседа дар корай метавонед ҳамин нависен даррав доставкатон кунанд ё биёен хитон